ширкати софсавдо тахфии якмоҳаи худро эълом мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кирмҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. барои ҳар як моҳ аз 7 то 10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд бца, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7 то 10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. ин ҳодиса дар ноҳияи ғарб рух додааст. аниқтараш 3 сол пеш айнан ҳодисае ки бароятон қисса мекунем ҳодисаи воқеист ва аз ҳаёти одамони реалист. дар хонаи мо он рӯз ҷанг буд, гӯё қиёмат қоим гашта бошад. бародарам ба неву-нестони модарам нигоҳ накарда тутивор як гапро такрор мекард: агар холисаро ба ман гирифта надиҳед, худамро дор мекашам. баҳсу талошҳои очаву бача дар боби интихоби келин чанд моҳ тӯл кашид. хешу табор аз моҷаро огоҳ шуда модарамро насиҳаткунон мегуфтанд: хайр писаратон ки ӯро дӯст дошта бошад, дигар чӣ кор ҳам мекунед? холиса хушрӯй набошад ҳам духтари бомаънӣ аст. беҳуда асаби худатонро вайрон накарда сари ҳардуро ҷуфт кунеду монед ҷавонон хонадор шаванд. ниҳоят пас аз баҳсу мунозираҳои бисёр, волидонам бо маслиҳати бибиву бобоям ночор роҳи хонаи келиншавандаро пеш гирифтанд. тарафи қудо маътали ишорат буданд. дарҳол розигӣ дода духтарашонро ба писари муфотиҳа карданд. тӯи хубе ороста келинро овардем. умед доштем ки арӯсак бо рафтори хубаш дар дили модарам маво мегирад, вале хаёламон хом баромад. холиса аз рӯзи аввали зиндагиаш дар хонаи мо чеҳраи аслии худро нишон дода то нисфи рӯзӣ хоб мекард. бечора модарам келин дошта бошад ҳам худаш хона меруфт, ҳавлӣ меруфт, хӯрок мепухт, ҷомашӯӣ мекард. арӯси бародарам бошад мисли кана ба шавҳараш часпида рӯзи дароз ба шӯхиву бозиҳои ошиқона овора буд. рафтори янгаамро дида рӯз то рӯз асабам бештар вайрон мешуд. чанд бор ба модарам гуфтам ки аз мӯи сараш дошта келини танбалатонро аз дар берун мекунам, вале духтарҷон дасту панҷаам нашикастааст, худам корубори хонаамро саришта карда метавонам, беҳтараш бо ин беномус сар ба сар нашав, мегуфт модарам. рӯзе гапамон бо янгаам гурехту арӯсаки шаттоҳ маро дуоҳои бад кард ва таҳдид намуд ки ҳамаашро ба бародарам гуфта рӯзи маро сиёҳ хоҳад кард. косаи сабри модарам ки ҳавлӣ меруфт лабрез гашта ҷорӯбро ба сӯи келини каждумзабонаш ҳаво дод. келин ҳунгозанон гирья карда ба хонааш даромад. бо таби хира либосҳоямро иваз намудаму худам дасту остин барзада хӯрок пухтам. хӯрок қариб тайёр шуда буд ки янгаам бо баҳонаи обнӯшӣ ба ошхона даромад. рӯяшро дидан нахоста аз ошхона баромадам ва кабутӣ чида салат тайёр кардаму аҳли оиларо ба сари дастурхон даъват кардам. бо иштиҳо хӯрок мехӯрдем. ба ногоҳ модарам воҳ гӯён даҳонашро дошта ба шаст сӯи дар давид. беҳузур шудани дилашро дида пайхас кардам ки аз косаи хӯрокаш чизе баромадааст. саросема косаро ба сӯи худ кашида қошуқ задаму ҳуш аз сарам парид. дар косаи шӯрбои модарам қурбоққаи мурдагӣ буд. бо дидани ин манзараи ғашшовар дилам шӯрид. аз партофтан қариб буд дилу ҷигарам аз даҳонам биёяд. гиристам. қасам болои қасам хӯрдам ки касе қасдан ба косаи шӯрбо қурбоққа андохтааст. вале модарам ба гапам бовар накарда ба бари рӯям чанд шапотӣ зад. ба ғазаб омада ба сари янгаам рафтам ва аз банди кокунаш дошта холисаи аҷӯзаро кашолакунон ба берун баровардам, то иқрор шавад ки ин корро ӯ кардааст. ба ҷои узр пурсидан янгаам қиқиро занон механдид. аламам даҳчанд гашта даштномаш кардам. бародарам тарафи занашро гирифта ба миёнам чанд лагат зад. аз ин ҳодиса 3 сол гузашта бошад ҳам то имрӯз ман натавонистам бегуноҳ буданамро дар назди аҳли хонадонамон исбот намоям. метарсам ки ягон рӯз янгаи худо нотарсам модарамро заҳр дода мекушаду гуноҳашро ба сари ман бор мекунад. дафъаи аввал қурбоққа андохта бошад, шояд дафъаи дуюм мору каждум меандохтагист. аз ҳамин хотир мехоҳам ба кулли тамошобинони канали Меҳробпуро арзи диламро баён намуда хоҳиш намоям ки дар зиндагӣ аз макри янгаву аз заҳри забони янга эҳтиёт бошанд, зеро эҳтиёт ними ҳаёт гуфтаанд.